салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. Дар рӯза акаҷон 4/3 талшнаи 1.5 қати листо ҳама 1.5 коробкаш наёзи коробкаш 2.5 оли краска грунтовка лак ҳамаша мезанем мақсад. Нархиш чанд мешава бад? Ин нархиш 9000 ака. И дар рӯза ака дар рӯзаи қулобакинон дора вобаста талшнаша талшнае ки тунуктар шава ай 5500 сар мешава. Ай 5000 талшнаш ки ғавз шава то 6-6.500 мешава акаҷон нархиш. Чанд бешан гуфти? 4/3. И дар рӯзорам 4/3 грунтовка краска лак ба талшнаи ғавз 6.500 ба талшнаи тунук ай 5000 то 5.500 мешава. И дар рӯза номаш ака харитак нон дора ба талшнаи ғавз то 8.500 мешава ба талшнаи тунук 7.500. Чанд бешан ай? 4/3. И дар рӯзаи хартек талшнаш 1.5 листо 1.8 коробкаш 2.2 ин нархш то 8.500 аст. Решеткоз тайёр нест. И расари квадрат мезанем 300 сом. Квадратша? Бале. Адрес он. Суруға шифрный завод 9 километр. Номери телефон 937 90 44 79. Амач харам, а? дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.